Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародаро, чихел ки имрӯз ваъда додам ки бегаҳ бо видео мекунам, мегӯм ки нашуд кор чихел нашид. Хай узр ки камтар дертар видео кардем. Барои чӣ? Барои ки камтар пай кор бори хидмат будем. Агар имрӯз видео намекунам, то саҳра хобам намебурд. Барои ҳамин ҳозир видео кардам, дерам шуда боша. Иншоаллоҳ хай мегӯм ки хай бораи ӯ маслиҳат кардем, қатиш гап задем. ҷои хобаш дар дарунаш ҳастак, дар он ҷои корхона кор сваршикӣ, ҳамун металл меоранд, материал сварка мекунен. ҳар хел барои ангар мумкинам хеле стойкаҳо сварка кунен. Баъд мегиранд, бо оҷо бор мекунанд, дигасонаш мебаранд. ҷои хобаш ҳастак дар дарун. Пака гуфт ки сваршик дар корай, не ки номерота запис мекунам, рабочий агар дар кор шид, ба ҳамин қарибӣ мисол дар кор мешава мега. Баъд бародарҷон ҳамин хеле аст ки бародаро баъд гӯш кунен, кадумет ки занг мезанен, номерози дар таи ҳамин видео мемонам ва номерои худам занг мезанен. Дар танаи трезаи трактор мондагия номер ӯ барои закаскунии бародаро. Аюҷа занг заесан, мегӯянд ки ҳамахе бачаҳо занг заесан ки ёдам тена кай биём ёд барои ёдгирӣ дар трактор. ӯ одам ҳайрон шудааст, мегӯям тоҷикӣ ту ҳар гап гуфтааст. Баъд гуфтмаш хай ваъраси гуфт ки ҳамахали барои ёдтии ҳамахали ва он номеро бародаро вообще занг назанен. Баъд чӣ гуфтанӣ будам? Бародаро, ин канали ютубе ки ҳуй кардагиам хос барои кори хайр, и хеле занг ягон кадома занг мезанен, фикр мекунен ки ҳозир ягон ҷои кор муторӣ мекуна, бо ҳаққи ира додан дар кор. Не бародаро, бо ина мегӯм ки дар мо комментария чанд кадома нависагин, гуфтагием ки ӯ суме ки ба мара метӣ ба як камбағал атеш, иншоаллоҳ ҳам шумо савоб мегирем, ҳам мо савоб мегирем. Барои ҳамин ягон копейка ягон кадома дар кор нест. Иншоаллоҳ шумо нами як дуо кунед, ба моро айсарму зиёд аед. барои ҳамин бародаро ҳамин хел хай худованд нигаҳдортон боша. Шабои хуш. Иншоаллоҳ пага саҳри як ҷо кор мерам, бачаҳои тоҷикан, боваринокан, бачаҳои бовариноки хубан, кам любой ҳамин кора буд мекунед, дар ҷош сума мегиранд, метиҳанд. ҳамин хел кори стройкае, короче ҳамин хонаҳои деэтажа соз мекунанд, дарунои амора ремонт кардан дар коро, намедонам шкатур мекунӣ уҷара ёки корои электрикиша кардан дар коро. ҳамин хеле пага мерам. иншоаллоҳ агар насибка боша ҳамуҷа рафтам, бо сиёнка мекунам, бо дар интернет ҳамин ютубам канал мепартонам, бо кадомет ки чихели ҳунаре дорем барои электрикӣ, бо иншоаллоҳ метавонем ки Подмосква биёем, дар инҷа электрикӣ кор кунем. худованд нигаҳдортон боша. шабои хуш бародаро.